Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC304 ба анҷом расид, ки дар муҳорибаи асосии турнир Билол Мухаммад Леон Эдвардсро шикаст дода чемпиони нави вазни миёнаи UFC шуд. Дар ин навор мо барои шумо суханхои онҳоро баъди ҷанг Реакцияи Ислам, Махачев ва Мухаммад Наимовро омода кардем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Доруҳои ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Ма бо чемпиони нави вазни миёна Билол Мухаммад. Ин чизро шунидан чӣ гуна аст? Чунин садо медиҳад, гӯё ки ҳамаи онҳое ки ҳозир норозиянд гирья карда истодаанд. Ман дида истодам ки чашмони шумо пур аз об шудааст. Бо ман оилаам аст ва боз маро дар хона оилаам интизор аст. Алҳамдулилло, алҳамдулилло якум Худованд. Ва баъд ин муҳориба ҳеҷ аст. ин барои оилаи ман ва мардуми ман Фаластин аст. Дар он ҷо ҷанги ҳақиқӣ рафта истодааст. Агар ки ман имрӯз ҳатто як нафарро дар он ҷо хурсанд карда бошам, пас ман вазифаи худро иҷро кардам. Ҳамеша алҳамдулилло. Билол, ту тамоми ҳафта мегуфтӣ ки ба осонӣ ғолиб мешавӣ. Биё ба кори ту назар мекунем. Фишор ва текдаунҳо ба ту ғалаба оварданд. Аммо ту дар стойка низ бо Леон баробар ҷангидӣ. ту дар омодагӣ чӣ дидӣ ва барои чӣ ту боварӣ доштӣ ки муҳориба маҳз ҳамин гуна мегузарад? Бародар, ман беҳтарин даста дар ҷаҳон дорам. Ман ин чизро ба шумо гуфта будам. Мо ҳамаи чизро меомӯзем ва аз муҳориба ба муҳориба хубтар мешавем. Ман гуфта будам ки бо беҳтарин зарбазанҳои ҷаҳон омода шуда истодаам. мураббиҳои ман, ҳамаи онҳо қотили ҳақиқиянд. шояд ки шумо номҳои онҳоро намедонед, лекин акнун дар Чикаго чемпиони ҳақиқӣ пайдо шуд. 100% дуруст. Билол, гӯй ки ту чунин муҳориба аз Леон Эдвардс интизор будӣ, ё ин ки текдаунҳо осонтар гузаштанд аз оне ки ту интизор будӣ, ё ту ҳамин гуна муҳориба аз чемпион интизор будӣ? ӯ худаш гуфт ки ман Ҳабиб не, ман Сен-Пьер не, ман Билол Муҳаммадам. Акнун ҳамаи чизро медонанд. Онҳо ин чизро диданд ва одамон бояд ки эҳтиром кардани маро сар кунанд. Ман чемпиони ҷаҳонам. Ман бо чемпиони пешина Леон Эдвардс. Леон, гӯй ки имрӯз туро ягон чиз дар муҳориба бо Билол Мухаммад ҳайрон кард? Не, ман танҳо худро хасташуда ҳис кардам. аз якум раунд умуман тамоми ҳафта ман хасташудагӣ бар ин будам. Лекин Билолро табрик мегӯм, ӯ кори худро кард ва мо боз вомехӯрем. Чем, ту кори хуб кардаӣ, чанд маротиба камарбандро ҳимоя кардӣ. гӯй ки ба ту чӣ қадар вақт дар кор аст ки ба октагон баргардӣ. ман имсол боз як ҷанги дигар гузаронидан мехоҳам. моҳи ноябр ё декабр ман боз ҷангидан мехоҳам ва ман тайёрам. ту ҷангвари шарафманд, чемпиони бузург ва инсони хубӣ. акнун дӯстон мегузарем ба реаксияи ҷангварон. Мухаммад Наимов, Билол Мухаммад, алҳамдулилло. Ислам Махачев, ту ин чизро арзандаи Билол Мухаммад. Табрик, навиштааст Махачев. дӯстон, муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. хонаободу сарбаланд бошед.